Ҷони ширин мерам ба ғарибӣ. Иноҷнириш марем аб ибираҳ. Ҳама хаб мекунад, фазо мехеза, мега пашаи дига. Абубакр мехеза, мега замони аблава. И русӣ неста. И тоҷикаи хона раҳои дуршай. Ба канали Дило ТВ подписаться. Подписаться не, хеле лайк, обуна шавед. Обуна шавед. Обуна шавед. Абиланак олид эвет анубо деваш. Салом алейкум, подписчикони канали Дило ТВ. Созем бачако, хубе нам хасан ништяке. Чақа шуда ки мо пранк накардестем, ози ҳаматонда вазъият маълум ай, дар кадом вазъият ози ҳамин насод соҳаи пранк. Лекин мешава пранкомон тайёра, ҳама пранкҳо тайёра мешава. Лекин ҳамин бародармон як мушкили қафои мо меса ки акамара съёмка ки мақсад дар канали Парто и додари мо талант дорад. Таланти бениҳоят вазбин ки ман дидаги нестим, оли дар ҷо хеле таланта. И бародармон истеъдоди бениҳоят зур дорад. Любой савол чиени бачапанагӣ доли секунда ҷавоб метаҳад. Хеле доли секунд. Хуш омадӣ бародар ба канали Дило ТВ. Ному насабат чӣ буд? Рабеъ Ҷаҳонгир Ҳабибуллоевич. Кличка доштӣ? Ҷаҳонгир 2000. Чӣ бака Ҷаҳонгир 2000? Барои соли таваллуд 2000. Ба ту 2000 мемонӣ? Яке таваллуд агар 89 меши чӣ? 1989. Ҳам хеле мемондӣ? Бисёр бениҳоят зуд. Мақсад мо зудтара дусета савол метем, бачапанагӣ ту любой хе ҷавоб дора метавонӣ? Баскетбол чӣ меша бачапанагиш? Баскетбол лоб тек саб. Лоб чӣ хеле гуфтӣ? Лоб тек саб. Лоб тек саб. Дальше мо тра медонӣ як саволе битем ки ҳамин ту бояд наёбӣ. Мақсад ту мегӯям ки ту ҳамаи чиро хеле конкретни ҷавоб метиҳӣ, конкретни ҷавоб метиҳӣ. Абубакр чӣ меша? Абубакр ркабуба. Ркабуба. Барселона. Анол эсраб. Мандарин чӣ меша? Нираднам. Нафаҳмидам. Нираднам. Диловар чӣ меша? Раволид. Раволид. Раволид де бугӯ. Раволид. Немати хе. Ана ки медон чӣ? Даромад чӣ меша? Даромад даморад. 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 Атлантика. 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 Акит нал та. Ту чӣ ба тазу қариб 5 секунд замкнут кардӣ? Ту гуфтӣ ки ман любой хел доли секунд ҷавоб метиҳам. Правильно, бачако? Доли секунда ҷавоб метиҳам. Ту чӣ ба 5 секунд замкнут кардӣ? Сабаб дар чӣ буд? Не, охи кам калимаи русия кам кам хеле чӣ. И русӣ нест, и чисто амрикоӣ. Не, охи камтар хеле фикр дамера. Фикр дамера? Ту фикр мекунӣ бо? Ту медонӣ чӣ? Ё чӣ бугум? Анекдот гуфта метавонӣ? Анекдот аз зури бофтан ки анекдот ҳам медонистай бачако, анекдот медонам. Ки анекдот девона бугу ку? Абубакр дар дарси биология шитагиҳои муаллима мега ки дар дунё чанд намуд меҳе. Абубакр мехеза мега муаллимаҷон ду намуд. Мега кадом хом ва пухтагӣ. Чӣ ба ки минои Абубакр? Барои Абубакр акай. Чӣ хеле ака? Ҳамшаҳри отам. Ҳамшаҳри отам. Ай куҷо? Ай Атлантика? Не, Фархор. А, ту Фархорӣ? Фархор чӣ баша панагиш? Рох раф. Рох раф, Кулоб чӣ? Болук. Хатлон чӣ? Нолтах. Хуб бачако, доред ягон саволои вазмин вазмин дар бутен ки наёба савола? Вентилятор чӣ мешавад? Рот я литнев. Мурдем гармида чӣ мешавад? Медруг адимраг. Медрум амидраг мешавад. Ҷони ширин мерам ба ғарибӣ. Иноҷнириш марем аб ибираҳ. Ҷроен батли ғарибачаву шурика тамошо кунем. Неорид илтаб яча бираҳ ақишо ошомад менук. Ғарибача чӣ мешавад худаш? Ғарибача худаш чӣ мешавад? Ачаб бираҳ. Ачаб бираҳ. Ҳамон телпаки ғарибача. Каска чӣ мешавад? Каска. Телпаки икаплет. Каска, каска. Каска аксак. Аксак? Ҳамин талантра ай кай дар ҳамин вуҷуди ту ҳамин чиз? Синф панҷӣ. Синф панҷӣ? Ман як гап мегӯм, тамра гуфтам метавонӣ бачапанагӣ? Дило дига пранк накун. Дило дига пранк накун. Бугу. Бугу, ведиш бачапанагиш бугуша. Оли драги кнарп нукам. Фаҳмиди ягон чӣ? Мега дурӯғ мега. Не, охи ай аввалаш ҳами мегӯӣ, аммо якта якта мехел мегӯ. Агар хеле ҳам бугу мегӯм, ака хеле камтар қимтар мешавад. Зелёный фон. Зелёный фон Ионелез ноф. Колено. Колено анелак. Футбольный мяч. Футбольный мяч. И лоб туф. Туф? Чӣ ба ки туф? Фут мешава. Хелия буд га? Ин лоб туф чиам. Чиам. Актёр. Актёр риётка. Разведка чӣ мешавад? Актевзар. Инопланетянин чӣ мешавад? Инопланетянин. Инопланетянин. Русияро қина кард. И русӣ неста. И тоҷикаи хона раҳои дуршай. Нинят алп онин алп. Короче надори. 1-0. Ма брида 1-0, як қаса. Ҷонон чӣ мешавад? Ноноҷ. Ҷонони лав. Иноноҷ вал. Иноҷ вал? Иноноҷ. Распредвал, а? Рустами кал. Рустами кал. Э, ну, ура, назанам. Таре чӣ мезаната? Ҳичи намега. Рустами кал ҷа я Рустам медама, Рустам ку. Рустами кал чӣ мешавад? Имацурлак. Имаксуллак? Имацурлак. Наве ки хайпер. Наве ки хайпер? Хайпер. Акниван репях. Хайпер гуфти? Хайпер. Репях акниван. Навинка мешавад. Навинка хайпер. Агон чӣ фаҳмидасе шумо? Ино май одаморо бикуна даям ну сесата. Вай хеле ососа ақиб мекунем, ба менависем тата, ма мефаҳмем чӣ гуфти саҳиба. Даям ну сесата, ну мена бугу медам. Даям ну сесата? Даям ну сесата? Даям ну сесата. Ой бугу. Раҷабалӣ. Илабаҷар. Баёнот. Секунда мон, секунда мон. Ну мой хеле чиро нагу баёнот. Оли бе матра номе. Чиро давлатиро нагу. Дабан чанд минут гуфт? Чизои давлатиро нагу. Ман дабан як минут сесата, а? На фақат мой одам. Ман хе 10 шид куту 10 та бихав, фаҳмидӣ? Рафтӣ. Мерем. Сай Муҳаммад. Дамаҳундиас. Сай Мухтор. Ротхумиас. Сай Мумин. Нимумиас. Ҷаббор. Робаҷ. Ғафор. Рофа. Маймун. Нумиям. Каромат. Таморак. Меҳровар. Равораҳим. Ибод. Добӣ. Фирӯз. Зуриф. Қумсангир. Қумсангир риг Қумсангир ригнас муқ. Майсара. Арасиям. Зарина. Анираз. Ҷаҳон. Ноҳаҷ. Комрон. Нормок. Далер. Релат. Комрон. Нормок. Муҳаммад. Муҳаммад номи китобия. Номи китобия, номи китобия. Моҳрухсор. Моҳрухсор. Рох рос хур. Моҳрухсор. Росхуллуг. Гулҷаҳон. Ноҳаҷлуг. Гулчеҳра. Арҳичлуг. Киёмиддин. Нидимиёик. Самандар. Самандар. Раднамас. Саймумин. Саймумин Нимумиас. Мутабар. Рабат. Айза. Ки? Айза. Айза, Айза. Гулбиби. Ибиблуг. Ризо. Озир. Алишер. Решилла. Ҳар ситара гуфтӣ. Сита чанд чанд ки дошти? Минути як секунд. Ту не, ту чӣ сесата мегӯй? Ту баъд абача буд. Хайр, як соат сесата. Да як соат сесата ма, да як соат ҳаштсата мегӯм. Як соат нешинем ҳамҷа агар. Ҳамҷа як соат бишинем оҷа ҳай ҳай када. Хайр, 10 минута. Короче, бачако, кадом то мехоҳад ами одам савол те майра ба димора файрод мекунам, даъват мекунам. Ҳамун саволе ки мехоҳем қин қин шаб бинависен комментарияда, ма мақсад мегирем шон. Дами одам пешниҳод мекунем, дуюм баромада даъватш мекунем. Канали Дило ТВ подписаться кунем. Чапана Рустана. Қалбе. Ма мегум бар Рустана, ба ту ба чапана ҳеч перевод мешава. Дар канали Дило ТВ подписаться кунем. Подписаться не, хеле лайк обуна шавед. Хеле обуна шавед. Обуна шавед. Абиланак олид эвет анубо деваш. Чӣ гуфтӣ? Охе канали Иланак мешавад. Абиланак олид. Видео монтаж ҳамин парту видеоро чапана мемонӣ ба мефаҳмӣ чӣ гуфтӣ. Чапана ҳарфоша? Гапоша чапана. Не, хеле ма якта якта не, аб Иланак канали мешавад, Дило Олид ТВ. Ти знаеш чанд саволи ман наёфт ёдам бой дод? Инопланетян наёфт, бо чия наёфт? Короче, да минут бист. Да минут сита сесата гуфт си дона ёфт, ту медонӣ, гарем бой дорагӣ. Чанд худо ман бояд бихарӣ? Мара бой дорагӣ? Худо? Ту чанд худо мехарӣ? Ту бой додӣ, ҷавози ту таклиф кардам. Не, охи, чиза ки ман медонам, ҳамонро бояд ту мепурсӣ. Ё ту гуфтӣ ки ман талантам девона, гуфтӣ мақсад лобош савол. Охи, набуртӣ дар телефони Абу бин, хеле камера каге, зуром аге. Ки Абу? Ҳаму Абакр. Баъд Абу чӣ кор дорам? Не, охи, ҳаму мара аввал камера кад. Медонӣ бо анекдот медонӣ, анекдоти фасон медонӣ? Ку бугӯя бурга? Фазо дар дарси биология штагиа маълума мега ки ба ҳашаротҳо чӣ дохил мешавад. Баъд мехеза мега паша. Офарин мега каним боз ки мегӯянд. Ҳама хаб мекунад, фазо мехеза мега пашаи дига. Фақат دیگه درس دانسته. و اتگم گم. ابوبکر درس زبانش تگه بعد معلم میگه که من میدوم تو میدوی و میدود. کدام زمان است؟ ابوبکر میخیزه میگه زمان ابلبه. چرا ابلا این برا؟ ابلا این برا تو. جاشم ببریم با. خیلی شعر عشقی بگم بچه پناه میشه. کدوا جانی شیرین رفتم با غریبی بگویم بودم. نه ورا نه جانی شیرین میرزا ترسوده میشه. بیا. این اجنیریش نیر دق مگنج نکن نیر دق ادهوب مگنت نکن. اچک اچک زرافه زوب مدمو زوب ابتزن از زورب مدمو نی ایلید نم ایلید نی ایلید نم ایلید نم ایدیودوب ایدیوی و رینسو ایدا بودو. وتب چزگان اب میاولک بوما وتب دمیان اب ممشش بوخما. این کدام شعره؟ ها؟ میتونه ما بچه اما جان شیرین میزه ترسوده. کو چیا باید نگی هم باید چپا. نه خیلی یا تراس تا چپا بگم خیلی خشلو میفهمشه. نه قولین چی میشه چپا قولین؟ لیلاق. کافیل. لفاق. شپاکیلوفکا. شپاکیلوفکا اکوی شپاکیلوفکا اکولیک پاش. غریبو رسپکت. ها؟ غریبو رسپکت. غریبو رسپکت. خیلی که ده غریبو رسپکت بگوسین شون. یا بیرت کپسه. چی گفتن خد داخل برنامه رو تمام شد. ابود نمک ترقه ننوکم. تو چی گفتی ازی؟ با کامنت در کامنت ها اقرار نکنی. هم خیلی گفتی؟ ایگه نیست. گفته باشه اقرار نمیکنه بچه‌ها نمیره دستگیری میکنه. روز یکم قسم شب بود دیمش دالچی میپارتیم. وقتی در امون خدا باشین دیم یمی دماغ زاد کنه دیم شمو گرانجوز نی بعد میکنه. بعد لایک دالچی جای زاد کنه. وقتی در امون خدا باشه. کانال جهانگیر 20 نولو ای دیل تی وی ابونه شد.